чокади химчагл ман номи навд ёфтам мавизия чихелай дама ягон дигаргунӣ надидестӣ дидестам имрӯз чота шикуфтай мефурам букрасмуд охишу нигоҳ кӣ охай мавиза ки майна нигоҳ дорам базара нет красивая қурбон охи ҳа мӯи сарам дида шоколадни буд ирӯз каштановияй ма охи якҷо мефаҳам каштанашияй маштанашияй дина чихеле будам халеулам медони чӣ чӣ мара вообще аҳамият наметӣ биё акӣ сар накӣ бароям қа гиря мекунӣ гиря макун азизакам гиря макун азизакам қурбон ҳа чипа ман фақат туро аҳамият метим ту мана не хай чира аҳамият додай ту ришота гирифтай оҳ акӣ руд лахчабод худат медонӣ ки риш мумкин нестай конечно ба ҳар рӯз ман мегирим ришома ёфти акӣ барои чӣ претензия кунӣ некида мучахар сучка